дар паём ҳамаи самтҳои хоҷагии халқи кишвар таҳлил гардид ва қайд гардид ки дар самти истиқлолияти энергетикӣ имрӯз истеҳсоли нерӯи барқ дар 7 соли охир аз 16 миллиард киловатт-соат ба 21 миллиард киловатт-соат оварда расонида шуд, ки метавонад ҷиҳати дар ҳамаи фаслҳои сол таъмин будани аҳолӣ ба нерӯи барқ ва дар ин замина фаъолияти мунтазами корхонаҳои саноатӣ мусоидат намояд ва ҷиҳати пиёда сохтани ҳадафи чоруми миллӣ, яъне ки саноатикунонии босуръати кишвар як заминаи хубе ба миён омадааст. Амалӣ гардидани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат, хусусан ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани муқаддастарин ҷашни миллии мо сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд заҳмат кашем. аз тарафи пешвои миллат ба омӯзгорон баҳои баланд дода шуд, ба фаъолияти онҳо баҳои баланд дода шуд ва тақозо гардид ки бояд дар ҳамаи дар соҳаи маориф барои баланд кардани сатҳи дониши хонандагон, барои бо кадрҳои болоиқати омӯзгорӣ таъмин кардани муассисаҳои таълимӣ, сохтани биноҳои муассисаҳои таълимӣ ва бо маводҳои адабиётҳои иловагӣ, бо адабиётҳои дарсӣ таъмин кардани муассисаҳои таълимӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. мо дастурамали хеш қарор дода барои иҷрои ҳамаи ҳамун супоришҳое ки аз тарафи пешвои миллат дода шуданд камери ҳиммат мебандем ва барои тарбияи насли ояндасози ватан ҳиссаи сазовори худро мегузорем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳо خیلی برآمدهای خوب کردن، از جمله ساحه تندرستی. پیشوای ملت در امروز ساحه تندرستی خیلی توجه زیاد دارند. اگر وقت شوروی گیریم در تاجیکستان یگان تکنولوژی حاضر زمان تشخیصات حاضر زمان نبود برای عملیات جراحی، وزن عملیات جراحی برای تشخیص گذراندن بسیار بیمارا مرکزها به می رفت. بعد استقلالیت محترم امامعلی رحمان بیخد بسیار تحصیلات خودرمان تاجیکستان به وارد کرد. از این جمله امروزنگ روز به مرکز استقلال این بیخد زمانوی تکنولوژی خودر زمان آورده شده است. پیش برای عملیات جراحی بیمارای فقرای خودمان خارج به می رفت. هندستان، آلمانیا به خطای به فدراسیون روسیه به امروزنگ روز به طبابت در جمهوری خودمان به میگذارند.